салом алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама подписчиков ва ранги мо одамои бузбалае ки раҳ руда гишта мемонед ва медроен сардистакӣ дар ливоҷо шикамора сер мекунед. мо ҳозир бародаро биёҷа нишонте дар ошхонаи сандалием. бо дар кабинаш барои зимистона сандалӣ дорад. дар поён зинда бошен, почакотон гарм мешава. ғайри сандалиш барои тобистона кансанерам дорад. ҳаракат кунен, буфуратон дар болои кат дар лаби канал мешинен, буфуратон семени қадӣ бошен дар кабина мешинен. хубиш чиай? парковкаи бе сум дора ва мойка дора бародаро. ҳаракат кунен, биёен пешхизматош инам хизмат мекунанд. бародаро, раҳи Регар Душанбе лави раҳ дай дар магистрал, яъне ки мортепа да таомҳои миллӣ, шашлик, ош, тандиркабоб, табака, қуртови гӯшти бегӯшт, фатиршурбо, оши гӯсфандӣ, қайлаи говӣ, қайлаи гӯсфандӣ, чизе ки шумо мехоҳем ба нархи дастрас барои мардуме ки ҳамин раҳи ҳисори Душанбе дай метавона биёя бишина ҳаминҷода шикамша сер куна. лишна ма ҳаминҷо омадам, ма розиам омагим, шаймон нестам. ҳам нархиш дастрасай, ҳам таомҳои болаззат. ина поёнаш якум этаж тапчано мондагиян ва ай тараф бо кабиноам бародаро. ҳаракат кунен. ошхонаи сандалӣ беҳтарин ошхонаи 10 намуд шашлик дора бародаро. мезани охирам хеле фақат сер мегарди рӯзи дуруз. ҳаракат кунен бародаро. ай мо тавсия додам дар шумо ва ай шумо ҳаракат кардан омадан плен шидан. обод бошен бародарое ки ай ҳисор Душанбе мераванд ё ай Душанбе ҳисор Регар мераванд. раҳи мортепа магистрал. обод бошен бародаро.